Салом духтарако созае нанзен саломатиё хубай нигоҳ кунен гулноза янамуд киртои фасон овардай бовар кунен бори дубайм хохушрой ҳозир аз светкош катима шумода нишон метем марамат хоҳишмандом метавонен дархост кунен дастафкатон мекунан ё ки биёен бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза 118 магазин ряди магазинои шагӣ ира бинен охи чӣ хушрӯвай киртай пӯшидагит ё чанд пула киртаян 800 сомон бовар кунен аҷоиботай духтаро дваяй чӣ меган Дубай оригинал марамат материалш чиайра велюрай тамошо бинед резинка нест велюр балх меган дубайский нигоҳ кунед барх несту балхи дубаяй мана марамат духтаро и резинка нест ира бинед чӣ хушрӯ Дубай дига цветошам ҳаст ҳозир нишон метем хоҳишмандон метавонен биёен ай пеш бо бинен ина размеро аз 52 то 60 аста ира светкора бинен чӣ хушрӯ чай духтаро марамат материалшон фасонаги саб букакай ҳичи намешава ина духтаро биёен и цветоша бинен охе расветко ишаишта хушрӯ 800 сомон арзон мешава бо ина тамошо бино 900 акция сар додаган 800 сомонӣ марамат биёен ай пеш бинен боварӣ дорум ки маҳқултон мешава беҳадам хушрӯчаяй бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза 118 магазини гулноза иҷада бор бисёр овардагай духтаро марамат бо метавонен биёен ай пеш пӯшида бинен боз як новинкаи фасони хушрӯви дига дар ҷои гулноза ина духтарако киртагир бошен пеши гулноза биёен остинакошон резинкаяна марамат беҳад хушрӯча каседа дар корай ҳамаи цветош ҳаст ҳозир нишон метиҳам цветош хушрӯ сангаш бисёрай тамошо бидони азиз и цветош ҳам хушрӯи электрики фасонай ай пеш боварӣ дорум омаден маҳқултон мешава наворда и хели цвет наомадестай леки биёен маҳқултон мешава нигоҳ кунед светкоша бардови дора талха барг дора фиолетови дора хулас ҳамаш хушрӯ чанд сум 850 сомон бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза 118 магазин ҷои гулноза баъд инчунин духтарако нигоҳ кунед инами киртоям новинкаяна иёро чанди карде ино 800 сомон ин нусха тамошо бино ина ин нусхаш бошад 700 сомон шумо бо нависен пирра шумода мефаҳмонанд ки кадомаш чӣ хелай ина марамат биёен гулнозара пирсен хоҳен пӯшен омада натонен рақамош ҳаст дар рӯи экран нависен бо пирра худаш шумода мефаҳмонад доставка дора мана аз наздик биненда духтаро хушрӯан рангор мана рангакои фасон бои гуфтигапо хушрӯ материал балхая балхи оригиналай ино резинка нестанд тамошо бино материалошон балхои Дубай ҳичи намешава якта мегирен хеле мепӯшен нигоҳ кунен и цветчам хушрӯ мана и цветчам аҷоиб духтаро бардовияй ай пеш мхе тёмный бардовии фасонай танадо аҷоибот метова духтаро марамат муроҷиат кунен доставкатон кунан духтаракои хушрӯ ина кассоне ки 1200 сомона анам хеле чизора дида будан киртои фасони тигра дар гулноза марамат варианти арзонша бисёр хоҳиш кардан ки арзонтарак ягон вариант биёрен ина нигоҳ кунен духтаро чиха хушрӯвай иам бори Дубаяй ранги ҳамияй фақат камакак сангош фарқ мекуна 800 сомона این مدلش 800 سومونی ای تماشا بینا مرحمت میتوانین اومده با از نزدیک بینن خشروی است که نگاه کنین دخترو 800 سومون این 800 سومونه گفته نه 800 سومونش هم آوردن شما ده دخترو این در کارتون باشه 1200 سومونش در کارایتون 800 سومونش در کارای بنویسن در وکاک شما ده دستفکه میکنن بازار کاروان طرفی پژارکا یکم دروازه 118 مگزین یادی مگزینای شگی دخترو اینا گلنوزه акция сар додага қайш хушрӯи чанд сумай اینا 1200 сомондан 900 сомони скидка кард ана ино 1200 суми будан ҳозир 900 сомон шидагиай барои ки кам мондага як дона монда 900 сомон кардагиан абаёи тигр мепурсен духтаро ина абаёи тигр оригинал духтаро қа хушрӯано мана марҳамат мана марҳамат касседа дар корай 900 сомон духтаро Дубай оригинал касседа дар корай пеши гулноза биёин духтаро омада наметонен рақамош ҳастай гулноза бинависен доставкатон кунан
ишаишда хушрӯи борош ишаишда хушрӯ бовар кунен беҳтаринай мана беҳад фасонча распродажа кардагиай бисёр чизоша ина яктае ки буд арзон кард 900 сомон аишам мана ишам 900 сомон духтаро аз инам агар маъқул карда бошед марамат нависен доставкатон мекунанд мана ин моделшам аҷоиботай духтарако болопӯшои алманал омадай бори дубай ҳамқа хушрӯвай нигоҳ кунен новинка дар ҷои гулноза кори дастӣ рафтага нигоҳ кунед ба необычни фасонакай ино чандиан гулноз 1200 сомонай шарфошон касия биненда духтаро ина иҷада вай брендаш ҳастай бинен мана беҳад хушрӯ иҷа бо кори дастӣ рафтага шифонуш оригиналай ами шарфша биненда калони хушрӯ оригинал диден беҳад фасонак марамат дар кортон боша дига цветчам ҳастай 1200 сомон бори нав бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза духтаро 118 магазини гулноза инаи цветчам бинен чӣ хушрӯвай ягон болопӯши фасони необычни пӯшиданӣ бошен ҳатман пеши гулноза биёен борои нав овардагиам қа хушрӯвай ина вилюрош буд ку ҳозирам хе омадай нархаш чандае 900 сомон духтаро ина беҳи чӣ мепурсанд ку ин скромни хушрӯ марамад инаи модела бинен чӣ фасонакай аллакай сезони ҳамина омадестай духтарако марамад дар кортон боша ҳатман пеши гулноза биёен шумода пурра ҳамаша нишон метия пӯшен харидорӣ кунен омада натонен рақамош ҳаст хушрӯа ва ира бинен духтаро ваяя ҳермес я цветай вай сиёшам буда диден духтаро классический да нигоҳ кунен ина бисёриё классикара наз мебинен ина марамад ана ин модел аҷоибот будай брендови мешава хушрӯ духтаро марамад дар кортон боша вай чанд сум буд 1200 сомон марамад духтаро биёен ай пеш биёен бо бинен духтаро ина беҳад фасонак хушрӯвак ва духтаро ира бинен иқа хушрӯчаяй бори нави гулноза тройкаи фасони дубай ира бинен беҳад моделиш фасон бори алманалая аҷоиб хушрӯ алманал необычни фасон сафедчам буда ина арӯсакода хушрӯ ёки духтаракое ки ҳамис ранги сафеда наз мебинанд нигоҳ кунен чихе модели фасонча овардиянд барои шумо тройкаяй база дора анам хел болопӯш дора кори дастӣ рафтагай баъд инчунин шарф дора духтаро марҳамат 1300 сомонай оригинал инаи модела бинен ва қа необычняне ё чанд пулай инош 1200 пӯшидагиш 1300 сомонай манаин идвойкаяй ваям шарф дора тройкая диден духтаро ира бинен необычный фасон аҷоиб мана марамад дар кортон боша пеши гулноза биёен духтаро бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза духтаро 118 магазин яди магазинои шишагӣ омада наметонен нависен доставкатон мекунанд материалошам хушрӯ хучам фасони необычный мана и тигра бинен и чанд пулай 700 сомон буда диден ваям хушрӯчай хулас биёен гулноза барои шумо беҳтарин новинкора инам хайку гулчин карда овардагия яктаям дубай барои шумо овардагия ки ҳеҷ ке надошта боша марамат биёену харидорӣ кунен